номи директоратона медонӣ? дӯстони азиз, бовар кунед дигар сухан надорам. Синфи аст, вале дар ҳама саволҳои мо ҷавоб дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ. зодрӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба директори мактаби 8 шаҳри Душанбе. рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Кадом мактаб мехонӣ? дар мактаби аш диёри арҷуманди мо. хабидас мега як челленҷ гузарон. ман медонам хаяк мукофоти пулӣ мехоҳад. ҳозир аз саволу ҷавоб бояд кор кунад. Тоҷикистон чанд фоиз аз кӯҳ ва чанд фоиз аз ҳамворӣ аст? 93% аз кӯҳ аст, 7% аз ҳамворӣ. офарин. дуюм саволи мо. рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 16 ноябр рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. офарин. зодрӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 5 октябр рӯзи зодрӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. офарин дӯстон, хеле хуб. ва хабирата дига иловагӣ метиҳем. майли? мақоми пурраи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муҳтарам Эмомали Раҳмон. офарин, қабул, беҳтарин. иловагиам ҷавоб дод. кадом мактаб мехонӣ? дар мактаби аш 8 шаҳри Душанбе. номи директоратона медонӣ? номшо намедонам, фамилияшо медонам. бугу фамилияш. Боронов. ба директори мактаби 8 шаҳри Душанбе миннатдории худро баён мекунам бо чунин талабое ки болаёқат ва донишманданд ки дар ин синфи чанди? синфи се аст, вале дар ҳама саволҳои мо ҷавоб дод. офарин. хайна барои бо доказательства бо як саволи дига метиҳем. мешавад? парчами Тоҷикистон аз чанд ранг иборат аст? аз 3 ранг. кадомо? сурух, сафед, сабз. майлаш. инам иловагӣ бояд дига иловагӣ тиём. майли? суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ақаллан як ду ҷумлаша бугӯ. диёри арҷуманди мо ба вақти мо сари азизи ту баланд шуд. бод. дӯстони азиз, бовар кунед дигар сухан надорам. ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. мукофоти пулии шумо 100 сум мерасад. розӣ? Тоҷикистон? ба пеш. офарин. чизои насхар мактабда.